UPayNet – это современное приложение, которое позволит вам быстро пополнить счет мобильного кошелька DC Wallet из США и Канады. Ҳамун Нигина ҳамсифимоям ахираш шӯй када. Якта худам мондам деменише. Хай, зиқ наша. Гир, семечка гир. Чӣ хел семечка? Супер де. Супер ба акция брафтос ми сафедаш ба. Як гала телефон мондаги. Не. Ха, сафедаш ба. Ами адурнаш купон меброд. Ман бихӯрда гаштам, яке бродги телефондор мешавам мегуфта. Худо хоҳад. Гӯш кун, хонагатон назми, дурустми? Наз, раҳмат. Наз гаштиами? Э, гӯш кун, ту кай шавҳар мекунӣ? Э, нагӯ, дугон. Намедонам. Ягон бача дуруст нест. Фаҳмися? Чӯ, амиха бачаҳои нағз пур ку. Не, не. Намедонам. Неки найку. Шабу рӯз ҳамин шавҳари туи ӯ мекунам. Зеро шавҳари мана ӯ мекунӣ, дия? Дига одам намондастми? Кӯча пур пури марда, ага ягонча шавҳар кади гир. Чӯй, ман меха чишм аллоҳ накун, ман ту хе умедам набуд. Манижа, ман ӯ мекунам, ки ҳамин шавҳари ту боин беақли мараз нафурод гуфта. Дар ино. Ту. Ҳамихе кади кунӣ ту. Ширкати дорусозии Виста хоҳони саломатии шумост.